тахриби хонаҳо дар чанд маҳаллаи ҷамоати айнии ноҳияи Варзоб, канори шаҳри Душанбе боиси нигарониву норозигии мардум шудааст. Сокинон мегӯянд солҳои пеш бо қарори ҳукумат барои худу оилаашон сарпаноҳ сохтанд, аммо дигар бора беҷой мондаанд. ҳамкорамон Алишер Зарифӣ ин мавзӯъро таҳқиқ кард ва ҳоло тафсилотро аз ӯ мепурсам. Алишер, оё сокинон ва мақомот сабаби тахриби ин хонаҳоро чӣ гуна шарҳ медиҳанд? бале шаҳло, сокинони маҳаллаи Суғдиёни Варзоб, ки бо номи Девдара маъруф аст, 7 сол пеш бунёди манзил дар ин минтақаро шурӯъ карда буданд. онҳо дар охири моҳи майи имсол ба Радиои Озодӣ гуфта буданд, ки мақомоти маҳаллӣ аз ҷумла масъулони ҷамоати айнии Варзоб онҳоро мутмаин карда буданд, ки макони зисташон барои бунёди манзил пешбинӣ шудааст. имрӯз мегӯяд инҷо чарогоҳ аст. сокинони маҳаллаи Суғдиён мегӯянд, акнун маъмурони ҷамоат ҳамроҳи мақомоти интизомӣ аз ҷумла додситонӣ манзилҳоро вайрон кардаанд. оё чӣ теъдоде аз хонаҳо вайрон шудаву боз чӣ миқдоре тахриб хоҳад шуд? сокинон шумораи хонаҳоеро, ки вайрон шудаанд, бештар аз 20 гуфтанд. хабарнигорон дар чанд гӯшаи маҳалла зиёда аз 15 манзилро шумурданд, ки пурра хароб шуданд. мақомот дар мавриди он ки оянда чӣ қадар манзилро дар ин ҷо тахриб мекунанд маълумоти дақиқ надоданд, вале сокинон гуфтанд, ки ба онҳо ҳушдор доданд, ки ҳудуди 200 манзил дар ин ҷо тахриб хоҳад шуд. баъзе манзилҳоро қисман вайрон карданд. ҳамзамон сокинон аз он норозианд, ки манзилҳоро интихобӣ ва ҳар ҷо чапа карда шудаанд. мақомот ба онҳо шарҳ намедиҳанд, ки чаро манзил як нафарро мекушонанду дигареро мемонанд. вақте ба ҳукумат рафта гуфтем санад лозим аст, гуфтанд пул биёред. имрӯз мегӯяд дар чарогоҳ хона сохтаед. ин ҷо касе гову мол надорад. аз куҷо донем, ки чарогоҳ будааст, гуфт Гулдаста Шарипова, яке аз сокинони маҳалла. соҳибони манзил иддао доранд, ки сертификату қарорҳои сохтумони хонаҳоро дар даст доранд ва онҳо қонунӣ ҳастанд. масъулони ҷамоати айнии ноҳияи Варзоб бовар доранд, ки ҳамаи санадҳо дуруст нестанд. ташаккур. бинандагони азиз, ёдовар мешавам, ки ҳамкорам Алишер Зарифӣ оиди тахриби хонаҳо дар чанд маҳаллаи ҷамоати айнии ноҳияи Варзоб суҳбат кард.